давоми ҳафтаи охир ин маротибаи дуюм аст ки Сафия Ширинова назди ҳакамони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст баромад мекунад. Вале ин дафъа ҳакамон танҳо аз як номинатсия не, балки аз ҳамаи бахшҳои озмун мебошанд ва хеле серталабу ҷиддиянд. зеро ин даври чоруми озмун аст ва Сафия довталаб барои шоҳҷоиза мебошад. Агар маротибаи аввал Сафия танҳо дар бахши адабиёти бачагона дониши худро нишон дода бошад, дар ин давр ҳакамон маҳорату дониши ӯро аз рӯи ҳамаи номинатсияҳои озмун месанҷанд. ҳарчанд баромад назди ҳакамони нозукбину нуктасанҷ бисёр мушкил аст, вале Сафия дар рӯбарӯи онҳо бо ҷуръат сухан гуфт ва ба суолҳои онҳо посух гардонид. барои ман камтар мушкил ин адабиёти хориҷа буд, зеро ман танҳо ба адабиёти бачагона таваҷҷӯҳ зоҳир намуда будам. аз ин рӯ камтар бароям мушкил буд, аммо тавонистам ки ба суолҳои онҳо ҷавоб диҳам. Сафия ки хонандаи синфи ҳаштум аз шаҳри Роғун мебошад, соли сеюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст ширкат меварзад ва 2 соли қаблӣ ҳам иштирокчии даври ниҳоӣ будааст. ӯ мегӯяд бо гузашти ҳар сол теъдоди китобу асарҳои мутолиа намудааш афзудааст ва натиҷаи ҳамин кӯшишу ғайраташ аст ки имрӯз дар даври чорум барои шоҳҷоиза мубориза мебарад. соли аввал низ ман аз рӯи номаи адабиёти бачагона будам, аз орам кам буд ва ин сол кӯшиш намудам бо ашъори зиёде, яъне 800 афсона, 500 ҳикоя, 400 асари бадеӣ, 200 ғазал, 30,000 мисраи шеърию 15,000 байт ширкат варзидам. соли гузашта танҳо сазовор ҷои ифтихорӣ гаштам, аммо ин барои ман аллакай як таҳкурсие буд ки ман тавонам дар соли сеюм боз дониши худро мукаммалтар сохта иштирок кунам. дар маҷмӯъ 5 нафар аз ҳамаи номинатсияҳои озмун барои шоҳҷоиза мубориза мебаранд. тавре мушоҳида шуд имсол довталабони ин бахш низ зиёд гардидаанд ва ба ин ҳисоб ҳам толибилмону донишҷӯён ва ҳам намояндагони касбу кори гуногун шомиланд. рӯзҳои наздик дар маросими бошукӯҳ исми ғолибони имсолаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст эълон ва бо мукофот қадрдонӣ карда хоҳанд шуд.